ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. имрӯз сешанбе 9 январи соли 2024 $100 баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро дӯстони азиз баробар ба 1199 сомониро ташкил мекунад. аз шумо хоҳиш ки дӯстон дар зери видео лайк монед, ба канали мо обуна шавед ва ҳатман аз наварҳои нав ба нави мо бохабар бошед. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. бар шумо саломатии хоҳон ҳастам ва 1000 рубли русӣ баробар ба 120 сомонӣ ҳаст. умедворем ки рубл боло равад ва ҳар он чизе ки ҳаст аз бонки миллии тоҷикистон бар шумо хабар дода истодаем. ва касое ки дар ҷумҳурии қазоқистон ҳастед дӯстон, 1000 тенгии пули қазоқистон бо курси тоҷикистон баробар ба 23 сомониву 83 дирҳамро ташкил мекунад. ва касоне ки дар ҷумҳурии Туркия ҳастед, 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомониву 12 дирҳамро ташкил мекунад. хотиррасон мекунем, лайкро фаромӯш намекунем. касое ки ба канали мо меҳмон мешавед, аз шумо чизе намеравад ба ҷуз 1 сония ҳам лайк монеду ҳам тугмачаи подписатсияро зер кунед. ва касое ки пули Ӯзбекистон лозим аст, 50 000 сомии Ӯзбекистон баробар ба 44 сомонии тоҷикӣ мебошад. ва касое ки дар ҷумҳурии Хитой ҳастед, 100 юан пули Хитой баробар ба 151 сомонӣ ҳаст. дӯстон, ин буд хабари имрӯза. барои дигар наварҳои моро пропуска накардан, ҳатман дар зери видео лайк монед, ба канали мо обуна шавед. худо нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. барори кор.